пору дар хоб. Поруи ҳама гуна ҳайвоноте ки дар ислом гӯшташ ҳаром дониста шудааст, дар хоб истеъмол карданаш маънои бойгариеро дорад ки бо роҳи мамнӯъ ба даст оварда шудааст. нафаре хоб бубинад ки либосу баданаш олудаи пору гаштааст, соҳиби бойгарӣ мегардад. дар хоб шахси таҳорат дошта олудаи наҷосат гардад, бойгариашро аз даст медиҳад. пешоб кардан. нафаре ки дар хобаш пешоб мекунад аз мушкиливу ғаму кулфат халос мешавад. рафту қарздор бошад, қарзҳояшро бар мегардонад. агар сарватманд бошад, мағруру ҳавобаланд мегардад. марде ки дар хобаш пешоби хунин мекунад, худаш бехабар бо зани талоқ додааш ё бо яке аз занҳои хешу-табор ҳамхоба мегардад. нафаре ки дар хобаш дар манзили нафаре пешоб мекунад, дар бедорӣ бо яке аз наздикони ин манзил тавассути никоҳ хешу-табор мегардад. нафаре ки дар хоб аз будаш бештар пешоб мекунад ё бо пешоб олуда мегардад ё аз бӯи нохуши пешоб ноҳинҷор мегардад, дигарон ин амалашро мебинанд. ин хоб нишонаи бадбахтӣ ё сарзадани бадие аст ки боиси шармандагии ӯ мегардад. нӯшидани пешоб дар хоб нишонаи шакку шубҳаи инсон дар пули ҳалол ё дороӣ ба даст овардааш аст. ҷароҳати бадан ё касеро ҷароҳат додан. нафаре ки дар хоб шахсеро захмӣ месозаду аз ҷароҳат хун ҷорӣ намегардад, он нафарро бадном месозад. дар бадани худ захму ярраву наракҳои зиёдро хоб дидан маънои ба даст овардани бойгарӣ аст. ҳар чизе иловагие ки дар хоб дар бадан пайдо мешавад, нишонаи бойгарӣ аст. наҷас ва ё ин ки наҷосат. ҳар нафаре ки дар хобаш наҷосат мекунаду дигарон ба ӯ нигоҳ мекунанд, ин шахс бояд аз шармандагӣ эҳтиёт шавад. шахсе ки дар хобаш дар бистари худ наҷосат мекунад, ба зани худ талоқ медиҳад ё гирифтори бемории дурудароз мегардад. хобе ки дар он инсон ба ягон аъзои бадани худ наҷосат мекунад, маънои ба гуноҳ даст заданро дорад. нарак, гавмиҷа ва ё ин ки пӯчак мегӯем. нафаре ки дар хобаш дар бадани худ нарак, гавмиҷа ва ё ин ки пӯчак мебинад, бадии муддати тӯлонӣ бойгарӣ ба даст меорад. яъне баъд аз ин гуфтем ки баъд аз ҳар чизе ки дар бадан мебарояд, нишонаи ба даст овардани дороӣ, бойгарӣ ва сарват аст. лойқа ё ахлод мегӯем. лой. агар инсон дар хобаш либосу мӯи худро олудаи лойқа бинад, ин ғаму ташвиш ва хавотириву гуноҳҳои ӯ аст. дар хоб даруни лойқа гаштан маънои ғаму ташвиш ва тарсро дорад. рафту дар бедорӣ замин хушк бошаду инсон лойлоқа хоб бубинад, барои нафари чунин хоб дида хабари хуш ҳосили фаровон аст. агар либос олудаи лойлақа шавад, маънои олудаи гуноҳ, ошӯб ва бетартибӣ аст. дар хоб аз даруни лойлақа баромадан маънои аз мушкилот баромадан аст. шахси беморе чунин хоб бубинад, шифо меёбад. қайкунӣ, партофтан. қайкунӣ дар хоб ба шарте ба маънои тавбаву надомат таъбир мегардад ки ягон бӯй надошта бошад. рафту бӯй дошта бошад, шахси чунин хоб дида ба ҳолати ногуворе гирифтор мешавад. хун қайк кардан дар хоб нишонаи тавбаи гуноҳ кардан асту шир қайк кардан нишонаи аз имон дур шудан. ҳамзамон қайкунӣ дар хоб бозгашти сиру асрор ва аз ғаму ранҷи ботинӣ раҳо ёфтан аст. рафту шахси хоб дида бемор бошад, реҳлат мекунад. ин буд якчанд хобе ки мо таъбир намудем. агар шумо чунин хобҳоеро надидем, дар пайрави инҳо дидем, дар комментария бинависонем. иншоаллоҳ ба хоси аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу боз ҷавоби муфассал ва муфидтар барои шумо баён мекунем. воқеъ сарбаланду пирӯз бошед. худованд нигаҳбонатон бод.